таъмиру мунфаршкунии роҳҳои мошингар аз бандҳои асосии нақша чорабиниҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Қубодиён ба ҳисоб рафта, дар ин замина таи солҳои охир дар ноҳия иқдомҳои зиёд дар ин ҷода амалӣ кардашудаву идома дорад. бо ҳамин гуна роҳияи созанда сокинони деҳаи қушачинори ҷамоати деҳоти бисолагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки роҳи мошингари деҳаашонро ки беш аз 7.5 километрро ташкил менамояд мунфарш карда ба талаботи ҳаракати воситаҳои нақлиёт мусоид гардонанд. тавре сокинон иброз менамоянд иқдоми мазкур дар заминаи дастуру ҳидоятҳои ободгаронаи роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати таъмини шароити арзандаи кору рӯзгор дар деҳоти мамлакат пеш гирифта шуда, дар амалигардонии он сокинону соҳибкорон ва он нафароне ки мақсади анҷоми сафари ҳаҷро доштаанд дар ин кори хайру ободонӣ ҳиссагузорӣ намуданд. дар баробари дигар амалҳои марбут ба беҳдошти шароити арзандаи рӯзгор ҳамчунин онҳоро барои вусъати корҳои ободониву созандагӣ низ даъват менамоянд. ҳамин гуна раванди натиҷабахши корҳои тарғиботиву фаҳмондадиҳӣ миёни сокинони деҳот давоми чанд соли охир дар ноҳияи Қубодиён имкон фароҳам овард ки пулу роҳҳои мошингар таъмиру навсозӣ гардида, иншооти дигар барои таъмини рӯзгори шоистаи сокинони деҳот мусоидаткунанда бунёду мавриди истифода қарор дода шавад. درون قشلاق هر دو طرف قریب 3 کیلومتر راه پیادهگر تیار کردیم. به غیر از این آدما دم گیرد یگانچه برآمدن و شینت گفته قریب 10 تا ایستگاه تیار کردیم. همه خودی ما ایستگاه همه بچه خودشان گرفته، یک تاش من میکنم دیگرش من میکنم. سازندگی آبادی رفته است. عینا من و دارم بسیار باوری 100% نه 500% دارم. همین خیلی تنجیه به جمعیت با گلگوشکاب میشه، همه جا خوشری زیبای آباد میشه. раванди корҳои навсозӣ дар роҳи мошингарди деҳаи қушачинори ҷамоати деҳоти бисолагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистони ноҳияи Қубодиён тавассути қувваи сокинони маҳал ва техникаву мутахассисони соҳа анҷом дода шуда ба сифати корҳо таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. қобили зикр аст ки ин аввалин иқдоми созандагӣ дар деҳоти мазкур набуда, дар доираи ҷашнҳои бузурги миллӣ маҳз бо саҳмгузории якҷояи соҳибкорони маҳаллӣ варзишгоҳи замонавӣ барои футболи хурд, синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ, нуқтаи шустушӯи нақлиёт, кошонаи ҳусон, нуқтаи хизматрасонии бонкӣ ва дигар иншооти барои сокинони маҳал зарурӣ бунёд гардидааст ки баробари муҳайё шудани шароитҳои мусоиди кору хизматрасонӣ чандин нафар сокинон бо кори доимию мавсимӣ таъмин гардиданд. ба андешаи сокинон чунин амалҳои созандагӣ агар аз як тараф таҷассуми татбиқи амалии сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор равад, аз ҷониби дигар ифодаи ободии рӯзафзуни кишварамон ва саҳм гузоштан дар роҳи беҳбуд бахшидан ба рӯзгори шоистаи аҳолии мамлакат мебошад.